ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дам чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳо, заминҳо, мошинҳо, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумот шуда дар номери имо ба сабр кунен. мо дар видеои оянда фурӯшда эълонда мегузорем. дар имрӯза навор аст квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи душанбе, аз шаҳри бохтар ва ҳаст хонаҳои фурӯшӣ аз Ленинский район, аз ноҳияи Ёвон, Фархор, Ваҳдат, Ҳисор ҳастад. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 167 сомонӣ. навора сар мекунед, то охираш тамошо кунед, лайкотон нагузоред, марамат рафтем. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар ҷамоати Уртабыз. шаҳри Ҳисор яке деҳа ва ҷамоати Уртабыз ҷои соза мегасад, ҷои ободӣ. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсул дорад ки як дар хонаи времика кардагӣ тайёр. хонара мегад а ҳисоби худо мегад гирду ванаша маҳкам карда метем, ду тарафша мегад ҳамсоё метияне ки маслиҳати инҷа ҳамин хел будае. об свет ҳаста, як хонаи времика дорад, аз ду тарафаш маҳкам, ду тарафи гаша яъне када метиян. ҳуҷҷатҳои хона 100% мегад соҳибшон дар номтон када метиян. дастрошто мегад фурӯхта мешавад бо нархи 75000 сомон. дӯстони азиз, боз арзона мешавад. ин ҳамин рақамҳои расмӣ аста кор мекунанд ва дар рақамҳошонам ватсап пайваст доранд. пайвастани кор метавонед ки дар ватсапшон нависем. дар наздикии хона, замин, мактаб наздикай садик, мағоза хел чизо мегад ҳаста, яъне ки мактаб садик мегад дар наздикиш аста ва обсӯдшамаса ҳуҷҷатош 100% мегад соҳибшон. ҳай бисёри бад такрор намекунед, кадомитон ки мехарен бештар маълумот чогӣ замини арзон, якта времика гидаш маҳкам, бозам хел санг-панг доштае. дӯстони азиз, ногуфта намонад ки шумо дам агар чунин хонаҳои фурӯшии заминҳо, мошинҳо, ягон маҳсулот, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад, мо реклама да мегузорем, дар мо ватсап имо да роӣ кунен, мо фурӯшда мемонем. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар территорияи душанбе, Ленинский район, ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Гули Хайрӣ мегӯям ё ки гули ё гулписта. ҳамин хел ду ном доштае, деҳаи Гули Хайрӣ ё ки гулписта. ҳамин хел ду маълумот навистиам. ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсул дорад ки 14 хона андохтага аст, бадон ки хона коробкаса бурӯш пушондагӣ аст, ремонтош нопура. об свет ҳаста, як калидор, бания, ҳоҷатхона дар ҳамин ҷа. гирди ванаш полни хои хайд маҳкам нест, хонаи проекти навкатияй хобина бо ҷои ошхонаи хел чом баракӣ доштае. боз шебе қумам хели семенблок зиётишкати ҳаст, яъне ки дар берун мегад намедон хеле дига бо семенблок ҳастае. обшим дӯстони азиз, хона мегад бо семенблокати омода шудааст, не ки аз дарун мегад бо ғишти пухта. як қават бо семенблок, як қавати дига бо ғишти пухта, яъне ҳамхел зур кардагӣ ҳастанд ки хона дар зимистон гарм мешавад. бо калидор ошхона байна дар друнаш. дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи $17000. одамоне ки наличи сумкати мегирад бо арзонтара мешавад. ин ҳамин рақамошон аст, мегафон пазитияни кор мекунад ва дар рақамошонам ватсап пайваст доранд. аз ҳама хубаш дар ҳамин рақамошон занг занен, маълумотои бештарша аз соҳибашон гирен, бо арзона мешавад. хона коробка бо проектҳои замонаи кришаи нав замонавӣ. инам ҷа ҳаста, ин рақамошон занг зада бештар маълумотша гирен, арзон мешавад. сем квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар Нуҳум гуфтагӣ аст соҳибшон. шаҳри Кӯлоб дар Нуҳум. кадоме ки агар нафаҳмида бошад бештар маълумотша аз соҳибаш мегирам. якхонага квартира аст ки дар 7 ошина қарор дорад, 36 квадрати метра. бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, бания, кухни дорад. даруни хонаҳои евраримон бо ҳамаи чиза чораш мега. дар дуруни квартира чизе ки аст, мебело, шифонер, кондитсионер, термиз, ремонтҳои хуб кардагӣ аст, бо паставка, обшим ҳама чиза бо ҳамаи чиза чораш мега соҳибшон. харидори конкретно аниқ боша мегад, срочно мега сум дар кора арзон метем, барои ки яъне Москва меравам барои тавобат кардан, ҳамон барои хотир мегад квартира мефурӯшем. ҳуҷҷатҳои квартира 100% дар наздикиш мактаб, мағоза, масҷид ҳастае.
се та рақам доранд ки ҳар се рақамошон кор мекунад. Якум рақамо ҳаста Вавилон кор мекунад 988 ва дуюмаш мегафон бо сеюмшам Вавилон аста ки инашам кор мекунад. Рақамошонам WhatsApp пайваст доранд. харидори аниқ дӯстони азиз боз арзонтар мешавад. Як хонага 7 мошина 36 квадрат метр бо ҳамаи чизи чораш евро ремонт. Як бори дигар бо занг зада қачон тамос гирен ба шумо маълумоташа фаҳмода метиҳад ва арзона мекунад. аз шумо хоҳиш дорем лайкотона фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар WhatsApp имочиз дорен падилсаш кунед. чорум квартираи фурӯшии навбатӣ аст аз терратура Душанбе аст ки аз пойтахт райони Фирдавсӣ. Як хонага квартира аст ки дар сеюм ошина қарор дорад. домои советский аст ки хайр ремонташ хуб барои зиндагитон мешавад. Як хонага квартира дар сеюм ошина 24 квадрати метр бо ҳамаи чизо чорааш. обсвет ҳаст бо ҳамаи таҷҳизотҳои зиндагӣ мекунад. дар дурнуш кондитсионер, холодильник, шифонер назди ҳукумати шаҳри Фирдавсия мегасошон. доми 34 квартираи 20 лаби рода лаби рода ки лабои самт рафта мешавад. яъне ки ҳама намуд маршрут ҳаст ва хай чизои лозими мағоза аптека ҳам хеле чизо салон ҳама чи дар пеши дом аст. дӯстони азиз ки ҷои бениҳоят хубае. дастрош намегад мефурӯшад бо нархи 260 000 сомонӣ ки нашуд арзон карданша чанд қам мекунад нагуфтиянд. бо ҳамаи чизи чораш ки кондитсионер, холодильник, шифонер ҳама чи обшим термис достае. хоб 260 бо арзон мекунанд. Фирдавсӣ да гуфтагӣ аст назди ҳукуматаш. хайна рақамошон аст тисел кор мекунад. бештар маълумотои пурраша аз ҳамин рақамо мегирем. дӯстони азиз агар шумо чунин квартираи фурӯшии хона, мошин, ягон техника чизе ки барои фурӯхтан бошад мо рекламада мегузорем. WhatsApp имода роӣ кунед. панҷум хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст. дӯстон инашам аз терратура Душанбе аст ки дар кулли тарафҳои кулли Душанбе гуфтагӣ аст деҳаи ҷангалак. шояд Душанбе тарафи кулли Душанбе яъне ҷамоата деҳаи ҷангалак наистагӣ ҳастанд соҳибшон. ягон маълумоту иловагӣ хоҳем фаҳмидан аз соҳибашон мегирем. ҳамагӣ 7 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 дар хона кардагӣ тайёра ки як калиддор бо ремонташ. 2 та ҳоҷатхона, 1 та ҳамом, 1 ошхона дорад. обсветчам ҳаст. ҳуҷҷатҳои хона мегад яъне ки ҳаста мегад хай бештар маълумотша мегирем. дастрош намегад мефурӯшад бо нархи 100 000 сомонӣ нависад. дӯстони азиз ногуфта намуд ки ин хона аз Душанбе аз марказ хела берунтар аст. барои ҳамин як бор дигар маълумоти иловагиша гирем. шашум хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст. дӯстон хонаи коробка қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат аз бозори станса гуфтагӣ аст 8 километр дуртар назди холмуродӣ гуфтагӣ аст соҳибшон. шаҳри Ваҳдат боз такрор мекунем назди бозори стансия аз бозор ҳамагӣ 8 километр дуртар холмуродӣ лаби роҳи калонда. 7 сотиқ замин дорад ки як 3 дар хона андохтагӣ аст ки бо падвали калон. хона хай чӣ хел дестен хона коробка аст сохтмонош нопур аст хай ҳамчун замина хона фурӯхта мешавад. ҳуҷҷатош мегӯяд 100% одами конкретна харидор бошад мегӯяд омада аз пеш бинаш арзон мешавад. ҳамагӣ нархи хона 120 000 сомонӣ. дӯстони азиз боз арзонтарам мешавад. лаби роҳ да мегӯяд падвал ошхона дурнушда хона коробка. хоб рақамошон аст 987 кор мекунад. кадоми аз терратураи Ваҳдат нархи хонаи коробка ки мехарад рақамошон занг зада бештар маълумотша гирад. ҳафтум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон аз терратураи ноҳияи Фархор аст ки дар пеши заправкаи Тор гуфтагӣ аст соҳибшон. кадоме ки аз ноҳияи Фархор аст мумкин донам барое ки мо намедонем ноҳияи Фархор заправкаи Тор амихел наистиям. ҳамагӣ 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр бо ҳоҷатхона ошхона баня. дӯстони азиз ремонтҳои хона хай хеле пурра замонавӣ нест. средня не ки мисол як ремонтталаб ҳаст мисол рангу бор камтар мекунем. дастрошона фурӯхта мешавад бо нархи 115 000 сомонӣ боз арзонтарам мешавад. хоб ин ҳамин рақамо мегафоншон аст. агар ки ягон маълумоти иловагӣ хоҳем фаҳмидан ҳамин рақамошон дар занг зада бештар маълумоти пурраша мегирем. хона ремонту средня барои зиндагитон мешавад. обсвет дорад Фархор дар заправкаи Тор.
кадом намуди хонае ки ба шумо ки лозим бошад аз ҳамин гӯшаҳои Тоҷикистон дар комментариямон нависед. мо хонаҳои гуфтагии шуморо аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. номи хонаро нависед, чӣ хел дар то чанд сомона мо албатта ҷудо карда пешкаштон мекунем. ҳаштум квартираи фурӯши навбатӣ ҳастад. дӯстон, аз территорияи Душанбе ҳастад ки аз пойтахт райони Сино яъне Зарафшонда. ҳам Сино ҳам Зарафшонда мехоҳем маълумотша наистиям. як хонага квартира ҳастад ки дар якум ошӯна доми 5 ошӯнаи 43 квадрати метраи новостройка дом бо ремонташ, ҳоҷатхона, ошхона, баня, ремонтҳои замонавӣ, калидор, хай ҳамаи шароитош обшим муҳайё ҳастад. хоб шаҳри Душанбе райони Сино ва Зарафшон навистиянд. дастрошона фурӯхта мешавад бо нархи 288 000 сомонӣ ки боз одамони кан кардан харидорда арзон мешавад. 43 квадрата ки метавонед ки мумкин духонагам кунен. рақамошон ҳаста мегафон кор мекунад. бештар маълумотои пурра ва садфоизаша тариқи ҳамин номеро мегирен. дӯстони азиз, боз гуфта намонад ки агар шумо дам ҳамин хел чунин рекламаҳои квартираҳо, хонаҳо, заминҳо, мошинҳо, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумотша дар WhatsApp ёки имои моро мекунем. мо дар видеои оянда фурӯш рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳам хонаҳои фурӯшӣ буд пешкаш кардем. То видеои оянда.